салом алайкум бародарои азиз, созоин хубен, саломатитон хуб аст бародарои ҷон. пеш аз видеоро сар кардам. бародарои азиз, аз ҳамат хоҳиш мекунам лайка биҷиқем ва подписатся ҳатман кунем, колокольчик канала гирён кунем, поделиться видео кунем. ва бачаҳои чай ҷон, имрӯз 13 апрел аст, соат 4:11 ба соати Москва. бачаҳои чай ҷон, курси имрӯзаи мо ҳамаи банкҳои Тоҷикистон 1000 рубл, бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубл 150 сомон, бонки Эсхата 1000 рубл 155 сомон, аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 139 сомон, Алифбонк 1000 рубл 155 сомон, Спитаменбонк 1000 рубл 135 сомон, Хумо 1000 рубл 149 сомон, бонки байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 125 сомон, Казкоммерцбонк 1000 рубл 148 сомон, Коммерцбонки Тоҷикистон 1000 рубл нишон дар ин аст бародарои азиз. доллар дар бонки миллии Тоҷикистон 12,5 евро бошад 13,56. бонки Эсхата доллар 12,4 евро бошад 13,4. бародарои азиз, агар видео ман хушида бошад лайка мечиқем. бачаҳои чай ҷон, видеоро паҳн мекунем ки ҳама бинанд ва ҳаррӯза видеоро интизор бошем. саърию беда видео мешавад. бародарои азиз, аз ҳамин канал метавонед подписатсия кунед, ҳар рӯз тамошо кунед. колокольчик канала фаромӯш накунед, гирён кунед. бародарои азиз, боқӣ сарбаланду обод бошед. моҳи шарифи рамазон як бор дигар муборак бошад.